ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, бисёр хоҳиш карда будед ки агар ки либосҳои кӯдакона распродажа шид, боз ҳам мода навор карда пешниҳод кунед. ва инак чунин навор ма тасмим гирифтам ки пешниҳоди шумо гардад. боз ҳам распродажа ҳаст дар бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 12 дарвоза, 1 ряди магазинҳои шишагӣ, магазин рақами 30. Инами новинкора овардагиян. То 2 солаи размерои ино камбизонча дорана, футболка. Ё агар дона гирен 35 сомон, агар сета гирен 100 сомон. Сеташ 100 сомон меафта. Хулас ино новинкаян, калонак, пахтагиай, чанд расветка омадагиай диден, ласинову туничка. И то 6 солара размер ҳастай. ҳозир ма дигар рангошам нишон метим барои духтарако. То 6 солара размер ҳастай. Ва инчунин дар ани қисми болора нигоҳ кунед, анами футболкаву майкаи новинка омадагиай, бачагӣ ё то 8-9 солара размер ҳаст. Ина диден, то 8-9 ҳаст размер. Инам ҳамин хел нархаш. Агар якта гирен 35 сомон, сета гирен 100 сомон. Дар инҷа новинка бисёрай. Ҳозир ман кӯшиш мекунам ки як чандташа шумода хушрӯ карда нишон тиём. Мана диден шортик шкати. Аз ана ино омадиян, диден чихе комплектои фасонак, двойкаян. Мана инаи шортикча шкатиай. Мана бачагӣ, духтарӣ ҳама намуд ҳастай. Материалошон хушрӯвак пахтагияка инаи юра. Диден инаи шортикчаошай. Ино туничкош. Хулас ина рубашкои бачагӣ ҳастай, футболка ва майка ҳастай. Якчанд намуд новинка омадагиай. Метавонед дархост кунед. Инаи киртачаам ҳамроҳи шортикошонай. ҳозир ман шортикшам шумода нишон метим. Ана киртачаро бинед чӣ хушрӯй инаи шортикош. То ҳами 2 солара размер ҳаст. Метавонед ки омада духтарако аз наздик бинен бохтон. интихоб бисёрай. ҳозир бо бори нав омада истодай. Гар шава ва ёшама шумода нишон метим. Марҳамат нигоҳ кунед. анавай двойкоям фасон юбкаву кофтаяй қисми болода. ҳамино ҳамаш ҳамин нархан. мана ин тарафам бор хеле зиёд новинка ҳамаш. биёен дер накунен. аз анами новинкаҳо харидорӣ кунен духтарако. иҷода баҳорию тирамогишам ҳастай. мана пачкода. мана ино хушрӯ двойкои фасон. иноро бинед ласинакати чанд рангай пахтагӣ тоза хушрӯ 5 ранг омадагиай. ё ами то ами размери 2 солаи духтарако. биёен аз наздик бинен. анаи киртачо моделҳои навуш омадаи духтаро. бори дигар ман шумода суроғаша гап мезанам. иноям дона 35 сом, сета гиред 100 сомон. то 3 солара ҳастай тақрибан размер. як чиз дига духтаракои азиз ки ин навор аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 12 дарвоза, 1 ряди магазинҳои шишагӣ, магазин рақами 30 пешниҳод шудагиай. доставка мо надорем. ман фақат ҳамин магазина шумода адресоша мондум ки омада аз наздик бине чизошон хушрӯай арзонай. хулас инамино калоноян. диден то 7-8 солара ҳамроҳи брукош ҳастай барои духтарако. диден аҷоибот. тоза пахтагӣ ҳамроҳи ласинашай. яма михалай дона гирен 35 сомон, сета гирен 100 сомон. баъд бисёр мепурсен ки распродажа чанд рӯз давом мекуна. духтарако то ҳамино тамом шудана ин распродажа давом мекуна. шояд ки як рӯзда тамом шава, шояд ки 2-3 рӯз давом тия. хулас биёен дер накунен. бо рози бо омада истодай. ино ҳамаш новинка. мана